салом алейкум тамошобинони азиз, хушомадед ба канали Тоҷикон ТВ. фикр мекунам вақте омадааст ки дар бораи истеъдоди одамон каме суҳбат кунем. дар рӯи замин одамони аҷибу ғарибе ҳастанд ки бо истеъдодҳояшон одамро ба ҳайрат мегузаронанд. не албатта дар бораи истеъдоди одамони оддӣ, не дар бораи истеъдоди шахсоне ки дар рекорд Гиннес дароварда шудаанд. ва ҳамаи мо шумо мехоҳем донем ки ин нафарон киянд ва чӣ гуна истеъдод доранд ки дар рекорд Гиннес онҳоро номнавис кардаанд. ва мо худи ҳозир бошад ба шумо истеъдоди одамоне ки ба рекорд Гиннес дароварда шудаанд нишон хоҳем дод. рафтем. Кевин Фаст аз ҳама одами боқувваттарин ва мулои ҷисман боқувват дар рӯи замин Кевин Фаст мебошад. ин шахс зиёда аз 20 сол дар ҷодаи пауэрлифтинг рекорди худро мегузорад ва ягон нафаре нест ки рекорди ин шахсро занад. ин нафар санги калони гирдшаклеро бинед ки ба осонӣ чӣ хел мебардорад ва бинед ки грузовикҳоро аз ҷояшон меҷунбонад. ва ҳатто аз ҳама чизи аҷибаш дар он аст ки ин шахс рекорди худро дар як самолёти калони Boeing C-17 ки бо ҳаҷми 188830 килограмм аст, аз ҷояш меҷунбонад. ҳайратовар аст, ҳамин хел не? шумо чӣ фикр мекунед? фикрҳои худро дар коммент нависед. ҷон Фарвор, футболисти беҳамто ки бо истеъдоди ғайриоддии худ одамонро ба ҳайрат гузошт, ин шахс бо истифодаи тӯб ҳар гуна намоишҳоеро ки бо футболистон мекунанд, ин шахс низ иҷро мекунад. ва дар рекорд Гиннес ин шахс ба он хотир гузошта шудааст ки дар саҳрое ки дар он ҷо ҳам шамол ва ҳам ҳамворӣ вуҷуд надошт, бо як задани тӯб масофаи хеле зиёдеро ки одам бо пои оддӣ рафтанаш ғайриимкон аст, ин шахс тай кард. ва тай кардани масофаи худро бо камераи GoPro ба навор гирифта нишон медиҳад ки масофаи тай кардааш 5820 метр мебошад, ки ин 5 аз 182 километр мебошад. ҳайратовар аст, ҳамин хел не? Ричард Броуин. дар байни мухлисони Тони Старк гапогап ҳаст ки железни человеки нав кӣ мешуда бошад ва мо бошем кандидатураи мувофиқро кофта ёфтем. гарчанде ки ин шахс дар филмҳои Мервел иштирок ҳам накарда бошад, лекин ин шахс ба хубӣ идораи ин костюмро карда метавонад. дизайнер Ричард Броуин, асосгузори Gravity Industries, ин костюмро сохтааст ки ба осонӣ шахс метавонад дар ҳаво ҳаракат кунад ва рекорде ки дар ҳаво одам бо костюм ки реактивни мотор дорад гузоштааст ва 136 аз 1891 км/соатро тай кардааст. гарчанде ки ин костюм бо костюме ки дар филмҳо ба навор гирифта шудааст монандӣ надорад, лекин дизайни назар ба дизайни 2 сол пештараш ин костюмро ба тан мувофиқ кардааст. боқимонда камтар мотор ва сару вазъро соз кунад, худи костюми филмҳо хоҳад шуд. Ҷек Кей. бисёре аз мо одамон дар вақти кубик Рубикро гирифтан амо соз карданаш як тараф бестад, мо меғалтонем. лекин одамоне ҳастанд ки соз карданаш як тараф, онро бо чашмони пӯшида хоҳад соз кард. ва худи ин рекордсмен Ҷек Кей мебошад ки бо чашмони пӯшида Рубикро дар 16 сония хоҳад ҷобаҷо кард, ки рекордсмени ҳозираи мо дар Рубик созкунӣ мебошад. Lucky Diamond Ridge. новозеландец Греги Пок Маклерен ки бо лақаби Lucky Diamond Ridge машҳур аст, одаме мебошад ки аз ҳама бисёртарин татуировка дар худ задааст. дар соли 2006 ин шахсро дар рекорд Гиннес номашро барои он нависанд ки 100% баданашро татуировка ташкил медиҳад ва худи рекордсмен бошад мегӯяд завқи тату баъди якум татуировкаашро задан пайдо шудааст. баъд аз он сантиметр ба сантиметри баданашро татуировка задааст ва худаш мегӯяд ки 100% не, балки 350% баданашро тату фаро гирифтааст, барои он ки дар баданаш 1 то 3 слой татуировка рафтааст. ва ин ба гуфти шумо чӣ хел аст? фикрҳоятонро дар комментария нависед ва лайкро низ фаромӯш накунед. Джоэл Стрессер.
дар охир бошад дар ҳақиқатан як рекорде ки ба қавли рӯсҳо странни рекорд мегӯянд мебошад. шаҳрванди амрико ҷоэл стрессер дар риши худ зиёда аз 3000 донаи дандонковакро мегузорад. 3000 ки рекордро занад. қабл аз ин ягон нафар ин корро накарда буд. ин шахс метавонист бо 500 дона дандонковак низ рекордро занад. чӣ лозим буд ки ин қадар миқдори зиёдро дар риш задан ба монанди хорпушта кардан? ба назари шумо аҷиб нест? фикрҳоятонро албатта дар коммент нависед ки ин дар ҳақиқатан чизи аҷиб аст.